салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба шабакаи мо. Миллионҳо сол қабл танҳо динозаврҳо пурҷуса буданд. Акнун онҳо вуҷуд надоранд, аммо баъзе бо бузургҷусагиашон шуморо дар ҳайрат мегузоранд. хоҳиши тамошо кардан доред? пас ба ҷои хубӣ ба роҳите нишинед. оғоз мекунем. қурбоқа, ин чӣ тавр аст барои шумо? ин галиаф бузургтарин дар байни қурбоқаҳо аст дар ҷаҳон. дарозиаш то 32 сантиметр, вазнаш аз 3 килограмм зиёд аст. зоҳиран ҳеҷ фарқе аз қурбоқаи оддӣ надорад ва агар ба ӯ наздик шавем чӣ мешавад? ӯ чунон бузург аст ки морҳо, паррандаҳо ва дигар ҳашароту хазандаҳоро метавонад фурӯ барад. ӯ метавонад бо як ҷаҳиш ба 3 метр бипарад ва сайдашро якбора ба даст дарорад. галиаф ҳайвони эҳтиёткор аст. ба ӯ наздик шудан қариб ки имкон надорад. қурбоқа метавонад то 40 метр будаҳоро мушоҳида кунад. ин хазанда асосан вақти худро дар об ва дар интизори сайд мегузаронад. ӯ агар ягон хавфро бинад, зуд ба об пинҳон мешавад ва 15 дақиқа дар об мемонад. баъд чашмонашро аз об бароварда атрофро мушоҳида мекунад. агар атроф ором бошад, худро ба берун мебарорад. сангпушт. ҳоло пеши шумо сангпушти калонтарини дунё аст ки пӯстӣ ном дорад. ин ба ҳамон пӯстие ки аз пластинҳо тайёр карда шудааст монандӣ дорад. бовар кардан душвор, вале вазнаш зиёда аз 500 килограмм аст. бале, шумо дуруст шунидед, аммо ин тамом не. аз ҳама сангпушти калонтарин ки аз дарёи амазонка қапида буданд, наздики 1 тонна вазн дошт, аниқтар аз 916 килограмм. дар воқеъ пӯсти болои гарданаш ягона чизе ҳаст ки дар вақти хавф пинҳон шуда наметавонад. аммо пинҳон шудан ҳам лозим нест. ӯ вақти зиёдро дар об мегузаронад ва хавфи болои замин ӯро таҳдид намекунад. агар шумо хоҳиши тамошо кардан доред, мо шуморо ғамгин мекунем, зеро ин ҳайвони обӣ ба чашми одамон кам намоён мешавад. ӯ зиёдтар дар об буданро мепазирад. вале шахсони хушбахте ҳастанд ки ин ҳайвони обиро тамошо карда дар ҳайрат монданд. кабан, ин ҳайвоне ки барои шикор айни муддааст. тасаввур мекунед чӣ гуна ин мард тавонистааст шикор кунад. вазни ин бузургчиса 550 килограмм вазн дорад ва қадаш 2 метр аст. шикори ин ҳайвон ғайриинтизор буд. як бор ба шикорчӣ ҳамла мекунад ва мард ба пушти дарахт пинҳон шуда 2 тир мезанад ки яке ба сутун муҳра мезанад. ба ин марди шикорчӣ омад кардааст, зеро ин бузургҷусса хеле бадқаҳр аст ва агар захмдор шавад, ҳамаро пора пора мекунад. хулас, чунин ҳайвонро шикор карда зинда мондан, ин худ як мӯъҷиза аст. харгӯш. бигӯед, шумо ҳам мехоҳед ба ин пашминаки зебо даст расонед. ин ҳайвони мулоим ва зебо бо тахаллуси дари ҳама рекордҳоро гузашт. дар замони имрӯз бузургтарин харгӯш дар ҷаҳон аст. танҳо тасаввур мекунед, вазни ин гӯшдароз ба 22 килограмм ва дарозии танаш ба 130 сантиметр баробар аст. ба ҳаҷмаш нигоҳ накарда, ӯ хеле зудҳаракат аст. соҳиби ин харгӯш мегӯяд, бо ҳаракат ва чолок буданаш аз хӯрданаш вобаста аст. дар воқеъ иштиҳои ӯ хеле кушод аст. дар як рӯз дари 1 килограмм себ, 2 килограмм сабзӣ ва 2 дона карам мехӯрад ва боз хеле хушсӯҳбат, меҳмоннавоз ва дӯст медорад касе ба ӯ бозӣ кунад. бар замин аз ин рекордсмен писаре ҳаст ки ҷерри ном дорад ва қариб ба дарозӣ ба падараш расидааст ва наздик аст ки боз як қаҳрамони нав шавад. тимсоҳ. албатта харгӯшҳо меҳрубонтаранд, аммо вақте расидааст ки бадҳайбатеро нигоҳ кунем. бале, махсус ба ҳамин бузургҷусаи бераҳм ва бадқаҳр ки шумо наздик шуда наметавонед. чӣ қадар аст даҳони ӯ ки бузургтарин дар ҷаҳон аст ва умедвор ҳам нашавед ки ӯро шумо ром карда метавонед.
дар назари аввал ӯ мисли хирс менамояд, вале дар вақти ба қаҳр омадан суръати ӯ ба 45 км соат ҳаракат мекунад. пас инсонро гурехтан аз ин шикорчӣ ғайриимкон аст. вале хабари хуш аст ки ин ҳайвон одатан ба инсон ҳамла намекунад. танҳо дар ҳоли худмуҳофизатӣ ҳамла мекунад. вале мо дар ҳама ҳолат ба шумо наздик шуданро тавсия намедиҳем, яке ҳайвон дар ҳолати асабӣ қарор дошта бошад. бо ҳамин барномаи имрӯзаи мо тамом. тарҷимон ва садодиҳандаи видео ман будам Ворисхон Мухторов. то боздид.